Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Ва бародару, дар навори имрӯза мурғбозори шаҳри Бохтар, Ҳоҷи Шарифа, беҳтарин чизҳои, беҳтарин чизҳое, ки дар шумо маъқул буд, ҳамун чизҳоро ба навор гирифтем, иншоалло пешкаш шумо мекунем. Худо нигаҳбон. Ту видеонаворро то охир тамошо кунед, дастгирии худро фаромӯш накунед, лайк, подписаться, зангуларо гирён кунед. Иншоалло мо баҳри шумо беҳтарин наворҳо мекунем. Бародаро, дар шумо хурӯзҷанг ки дар кор боша, дар инами болои иҷа номи канали Тиктоки мо бидрои, подписаться кунед. Иншоалло ба наздикӣ хурӯзҷангҳо дар ҳамин канал мешаванд. Худо нигаҳбон. Ина попугай, нархша 40 сомон мегардад, параш 80 сомон. Попугай овозо шовия, як донаша 40 сом мегардад, ду донаш 80 сомон. Ё великананд, чилашо 120 сомон мега калонша, майдаша 40 сом. Иши иша 110 сомон, калонаш 120, калонаш 120 сом, иш 110, уш 40 сом. Нармудан, нармудан. И майдоши ака 20 сум майдаш, и калонши иш 35 сум, майдоша 20 сум. Ё тозаан ё чалаш чалаша на як ҳаштодив, як панҷоив нархошро мегӯям. 120 суми зораш қайса наметиҳад. Ин заргӯши великан, нарх муғдаҳай, нархша 700 сомон мегӯяд. Муғдаҳай, нархаш 700 сомон. Иш ака чандай? Ҳафтсадия, нишани 700. И майдаш чанда? Майдаш айни калону майдаш 700 сомонӣ. Заргӯшои муғдаан. Тағои, кафтароро чанди каи? 30 сомониш мега ин кафтароро. Ин нар модаан? Ё ҳардуш модаан. Ин нараш чандай? Нарша 40 сомон мега. Нишон шудем, 40 сомон нараш. Ёра нишон. Ё ҳардуш модаҳана, и болонгиш нара, яҳакиш нара. Ёра чанди каяка? Якташ 15 сом. Ёш ина мефурӯш, инерияташа намефурӯша кадомша, дигарош 30 суми. 30 суми. Инаи сафед 15 сом. Сафед 15 суме, дигарош 30 суми. Инами сафед кафтари зур, ман просто як тай намекам. Ёра ака чанди ке? И калонаш сиёҳ, сияҳ 20 сум. Истедиш чандай? 15, 20 сум, 15 сум, ҳар хела нархошо. Нархи навои кафтар ё нармодаан, нару мода ҳар намуд ҳаст. Сафед мода буда. Ин кафтарои сафед иша 20 сум мега, 15 сум, 20 сум, ҳар хела, 15, 20. И думдорако чандян, ака? Ҳардуша 30 сумиш мега, ҳарди 60 сомон. Нармодаан, нармодаан, 60 сомон ҳардуш думбошо. Кавга қати қафасаш 100 сомон мега, бародаро. Нара ё мода? Нара, нара қати ҳами қафасаш 100 сомонаш мега. Қати қафасаш 100 сомон. Чанд сола? Дакани калма 140 сомон мега. Дакана 140 сом. 140 сомонш мега. Ира чанд каяка? 90 сомон мега дакана. 90 сумай мега бо савдо мешавад. Ҷои шириш мега 85. Акаиша чанд каи? 100 сум мега дака. Уша чи? Ушам 100 сум. 100 сум ина дакани тоза 300 сомон нархаш. Филиппина я? 300 сомон нархаш. Ино шоври хайяне я? Бочоша чанд хайяне. Ина мокино бародар. Ин мокино тухм кунан ака? Мокино. Иёра чанди кай ака? Чанди шу кай? Накардам, гардонда бурдестам. Не, чанди шу мегу? 55 сом. 55 сомони шу мега. Мокино тухм кунан? Мокино неста ю. Хрузан? Рузаямаш. Ё даканан 55 сомони шу мега. Ба дакани ёш. Гуфтесам савдо кун. Дакано ёшан. Бахшиш мо хиёл ки мокино дакани дидаст. Ё чанда яка? Қати мокиюнаш 250. Бо арзон мешавад. Ай гишнагира мурд, ай инҷа се мурғ дора, инро 250 тамошо мекунем. Чилка чи ака? Таҷи харид. Иёра чанди кай? Иёша 10 суми, инами ҳаст 10 суми. Мо как на бачо не чанди шу? 35. 35 шу мега. Да танҳоӣ лавчак мекунад. Да танҳоӣ лавчак мекунад. Ҳар 150. Ё шоли нав танҳо. Ина мокиюнои тухмкунак 45 сомониш мега. 45 сомониш мега тухмкунак. Боз ин чанд ай? 35. 35. Не, гуфтани я пирс нархошо барои пурсидаи. Иёра чанд гуфти яка? Ҳарча 90 сом. Ҳардиша 90 сомон мега мурғои тухмкунак. Ҳардаш 90 сом. 90 сом шумега бо савдо меша мурғои тухмкунак. Ин буданаора 12 суми мега, охирун шумда 10 суми мега меша будана. Ёли чуҷаам ба фикрам, а? Не, чуҷагӣ ба файрод мекунанд. Файрод кунанд шидагиам? Чанд сум медиҳам? 12 ай 10 додӣ. Я чӣ кор мекунӣ якавай буданара? Ҳоз мераем ки мекиш мехнӣ. Хӯра нигаҳаш мекунӣ, хӯра мекишӣ. Чанд ка мешавад? Ин сасаркара 55 сум мега мода ҳай. Ин мурғо чандиян? Мурғо кадом? Инам дута. Ё 40 35 ин бите, ина ё 40 суми, ахир 40 сум. Ишам 40 сум. Ин калонаши? Калон 60 ахир шав. Хруза 60 сомон мега ахираш. Ина бародаро нарх набод. Сасарка мурғои ина ҳиндукои нар 170 сомонӣ шу мега нархошва. Ҳамаш наранд. 170 сомонӣ. Не, не. 170 сомонӣ шу мега. Кавга 200 сомон мега. 200 сомон кав. И ҳамитари ҳечаш чанд сум боша? Ҳечаш чанд сум ай? 70 сум. 70 сум ҳечаша? Ҳечаша 70 сомон мега.